ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми ютуб, подписчикои канали Саудо ТВ, мардуми дураи ватан, заминхар, мошинхар, квартирахаро. Имрӯз 12 апрели соли 2025 1129 сомони 60 дирам дар бонки Эсқата. Инак бо як навори ҷадиди Nexi-ҳо дар хизмати шумо ҳастем. 10 дона Nexi, фақат маркаи Nexi-ҳо аз 7-8 ҳазор сомонӣ боло. беҳтарин наворе ки тамоми мардум жда дошт. пешниҳодтон мекунем бачаҳо тамошо кунен. барои реклама ҳатман муроҷиат бикунен. замин, мошин, хона, квартира чизе бошад дар WhatsApp рӯй кунен. суратоша ҳамроҳи маълумотош, видеош, наворои баъдина дар YouTube, TikTok ва Instagram рекламаш мекунем. дар кӯтоҳтарин муддат фурӯхта метем. ҳамин навори Nexi-ҳо мақсад якум қисм шай 500 дона лайк зиёд бигира, агар қисми диш мебура иншоалло. дар комментар нависен аз кадом маркаи мошино зубор монем навора тамошо кунен. вақти пешафти канали Саудо ТВ навор дар лайкора бизанен, дар канал подписия кунен. навора сар мекунем то охир, адресора гӯш кунем, баъд диққат огоҳ бошам азиз. ҳамватанони азиз, кадоми шумо дар Москва или Московский област кору фаъолият мекунен ва хоҳиши боррамон кардан ба ватан дорен, ширкати Акай Нозим грузопирёз киша тавсиятон метем ки тӯли якчанд солае ки оиди ҳамин система кору фаъолият мекунанд. борои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар омада ба Ҷузистон бортона мегиранд, пашти ҳар ҳафта боршон ба Ҷузистон мерасад. бор бурда мешавад ба Душанбе, Ҳисор, Регар, Шаҳри Нав, Ваҳдат, Ювон, Восе, Кулу, Фархор, Ҳамадонӣ, Ҷиликул, Қумсангир, Вахш ва дигар гӯшаву канори туристон мерасонанд. марамат бортона аз думи канали ютуби Саудо ТВ занг зада рӯй кунен, иншоалло ба зудӣ бортон дӯстони азиз мерасад. мегзарем ба аввалин BMW фурӯшӣ. ҳамин як дона BMW-ра эълон мекунем, далши ба қисми Nexi-ҳо мегзарем. BMW 3 серияс рӯй кардан ки солаш 2000 сол дар шаҳри Ваҳдат. нархи зур, беҳтарин нарх, мошинчам зури бад. бензин плюс газ, мордай фасон, краскаи сиёҳ. объёмаш 2 коробкача механика. салом алейкум мардум мега, мошин зури бадай, 1 сола документ дора, балоно 85% ҳай, ҳама ҷош кор мекуна. хуб хулас беҳтарин мошин. любой устота биёр, проверка ки тайёрай ба проверка. омада мошина аз пеш бинен. конкретни харидоро ина марамат занг занен 2000 солай, газ, бензин, 2 мотор, коробка механика, 38000 сомонӣ дар шаҳри Ваҳдат. BMW 3 любителош бошен, агар ина марамат мордоҳои зурқатӣ занг занен бигиренаш. мегзарем ба дуюмин Nexi фурӯшӣ. даево Nexi ҳастае ки солаш 1996. Nexi-ҳо зури баданда, просто мошино арзонанд. солаш 1996, шаҳри Бохтар, Қурғани Пешина. краскаи сафед тамошо кунен. газ плюс бензин, объёмаш 1.6, салон тоза, коробка механика. нархи зур, автомобил ҳолати хуби техникӣ дар қарор дорад. хуб дар Қурған аймега назди Ҳоҷи Шариф, бозори Ҳоҷи Шариф. хуб марамад савдо дар пеши мошин, алиш умуман намешава. бародаро беҳуда ғам натен. нархша 15000 сомонӣ мегем. каму беш муомила дора ва алиши кредит намешава. дар 15000 сомонӣ каси мехара, ина марамат ош шава. лайкора бизанен бачаҳо азиз, подписия кунен. кадом маркаи мошино дар кӯрай нависонен. мақсад аз кадом марка зиёд бошад дар комментария, ҳамон мошинора навор мекунем. мегзарем ба сеюмин Nexi фурӯшӣ. даево Nexi ҳастае ки мордай фасон қатӣ. солаш 1995. анаи бо зури бадайда, бо арзонтарай тамошо кунен. адресора бо диққат гӯш кунем бачаҳо азизам. солаш 1995 даево Nexi дар Душанбе, газ плюс бензинай, объём 1.6, коробкаш механика. хуб ана мошинча ҳолати хуби техникӣ нахадуда қарор дорад. мотор, коробка плюс ходовой 100% ва 4 балони нав ва плюс аккумулятори нав. ҳуҷҷато бучидага срочна 12500 сомонӣ. дар 12500 сум ҳамин Nexi-ра метавонен бихарен. бо нафарое ки мақсад зангмон мезанен ки бародар
ягон мошини арзонмон биёвен. ҳамин рӯз мақсад навори ҷадиди Nexia-ро мондем ки одамои сумшон мисол камтаракай марамад ина Nexia-ро бихарен. мегзарем ба чорумин Nexi фурӯши Мурза. Daewoo Nexi астае ки краскаи сирх соли 1995 дар Масчоҳ Мачта Масчоҳ мешавад фирм қарор дорад. анаи бо ай ҳамаш арзонак. газу бензин 1.5 абъём мотораш 1.5 камрасод ва коробкаш боша механика. хадавои ҳастаи аккумуляторсозаи статерсозаи хоб мотор мақсад сатфоизаҳай техпаспорт дора. утилизатсияву техосмотр надора. хоб камтарак меличи бо кузовни кор дора. хоб нархша арзон кардем ки мақсад бо камбеш корборш ки будай арзонтар мондан 10,000 сомонӣ краскаи сурх. касоне ки хоҳиши харидорӣ дорен тарафҳои Масчоҳда ҳастен ина марма рафта аз пеш бо худтон мошинчара проверка кунен. мегзарем ба панҷумин Nexi фурӯшӣ. Daewoo Nexi астае ки солаш 1994 сол дар шаҳри Душанбе қарор дорад. газу бензин абъёмаш 1.6 коробкаш механика 11500 сомонӣ. нигоҳ кунед 11500 сомон рақамҳои WhatsApp 31 ҳуҷҷат надорад дӯстон. мошинча ҳолати хуби техникӣ нахаду ами мордаш хушроак. рақамҳо 8810 салон тоза ҳуҷҷат надорад. срочно сум дар кора мефушем 11500 сум марамат каси мехара аз номи канали Саудо ТВ занг занед бача азиз. лайкҳоро монен подписатсия кунен. чизе дошта бошем роӣ кунен. наворҳои бадина дар YouTube дар TikTok ва Instagram рекламаш мекунем. фурӯшда мегузорем. мардами TikTok-и Instagram ҳамин наворро тамошо карден лайкҳо хати поддержка кунен. дар TikTok и Instagram умуман дастгир нестай. ха YouTube-ака более-менее мешава бача азиз. мегзарем ба шашумин Daewoo Nexi фурӯшӣ. Daewoo Nexi астае ки солаш 1997 сол дар Масчоҳ қарор дорад. нархи Nexi мақсад нархи соз Масчоҳ бензин плюс газ абъёмаш 1.6 коробкаш механика. мошин мега задагӣ нест. кузов тоза документаш нестай. германский Nexi каму беш арзон ҳам мекунемша 23000 сомонӣ краскаи ҳамин ҳолат. беҳтарин краска нигоҳ кунен. мақсади краскаҳо хадавоям бача азиз. 97 сол 23000 сомонӣ мега. рости навори Астраҷиёро монда будем дастгири зур шид. баъд ҳамин Nexi-ро бисёр хоҳиш кардан навор кардем. мақсад мо ҳамин комментарро нигоҳ мекунем бача азиз. аз кадом маркаи мошино зиёдтар дар ҳамун мисол ҳамун 100 комментар боша агар 30-40 агар мисол Матизо боша пони Матиз навор мекунем ёки ягон марка боша ҳам мемонемша. мегзарем ба ҳафтумин Nexi фурӯшӣ. ана боз Daewoo Nexi астае ки солаш 1994 сол дар шаҳри Душанбе. нарх 15000 сомонӣ. гази холӣ дӯстон азиз. гази холӣ абъёмаш 1.6 коробкаш механика. боз муомила дора документ надора айчот снимат кардагиай. 15000 сомонӣ оо. каси мехара марамат дар WhatsApp ахираш 97 занг занен. навори пагоҳина навори хонаҳои Душанбе мешавад. мақсад як рӯз хонаҳои Душанбе, як рӯз хонаҳо аз ҳар як гӯшаву канали Tojikiston ва як рӯз аз комментара мошинҳоро мақсад вибират мекунем. кадом маркаи мошин дар кора ҳамора пони зубор мемонем бача азиз. хулас оиди мошина хонаву замини квартира мақсад ҳами системада навору мақсад ҳаррӯза ҳаст бародар азиз. 94 сол 15000 каси мехара марама аз номи канали Саудо ТВ занг занед бародар азиз. мегзарем ба ҳаштумин Nexi фурӯшӣ Мурза. Daewoo Nexi астае ки солаш 1995 сол ранги Астраҷия нигоҳ кунен. дар шаҳри Душанбе гази холияй абъёмаш 1.5 коробкаш механика. номерако транзит краска тоза. хулас беҳтарин ҳолати хуби техникӣ дар қарор дорад. нахаду дар Душанбе толка газ дӯстон азиз. 19000 1.5 механикагӣ. хоб салон мақсад беҳтарин ҳолат. система музика соз
19000 мақсад нархи соз аст азиз. Каси мехара марама бо худотон оиди мошин рақамои 0408 WhatsApp шунда ҳозир занг бизанед бародар азиз. мегзарем ба нӯҳумин Daewoo Nexi фурӯшии имрӯзамон. Daewoo Nexi ҳастае ки солаш 1998 сол анаи мошин бошад дар шаҳри Турсунзода регари Пешинада қарор дорад. Бензини газ, объем 1.6, краскаи сафед, номерои транзит, ҳолати хуб, наворотош ҳамаш кор мекунад дӯстон азиз. Корейский Nexi мошин дарунаш тозаҳай, тагош пусидагӣ надорад, утилизатсия дорад, аз снят кардагӣ хулас коробкаш кор надора, минус бахшиш коробкаш камтар кор дора мега минус мекунем ами нархша бо камбеш 13500 сум ҳаққи устои ами коробка чанқа боша бо худшон дӯстон азиз минус мекунем. Марамат бо маълумоти пураша занг занед. Нархша 13500 сомонӣ мега. Каси мехара камбеш муомила дора бо. мегзарем ба 10-умин Nexi фурӯшии имрӯзамон. Daewoo Nexi ҳастае ки солаш 1997 сол дар шаҳри Бохтар, Қурғани Пешина. Нарх зур, газ плюс бензин, объем 1.6, коробкаш механика, мордаи хушрӯ. Срочна мошинча германский фурӯхта мешавад. Документам дора, утилизатсия дора, ҳуҷҷати солона дора. Мотори Opel Astra G задагиай, хулас низаташ мегем, камбеш савдо ҳам мешавад. Nexi фасон ранги сиданай тамошо кунен, зури бад хулас. Қурғани Пешина, шаҳри Бохтар, 97 сол, 19000 сомонӣ. Маълумоти пура занг занед. Вақте ки мошин роӣ мекунем бародар азиз, видеонавор када роӣ кунен, суратоша мақсад суратҳои фасон роӣ кунен, адресоша пурра када нависонда роӣ кунен, наворҳои бадина дар YouTube, TikTok ва Instagram реклама мекунем, фурӯхта метавонем бародар азиз. Навори пагоҳина, навори хонаҳои Душанбе мешавад. Гузашта тамошо кунем бародар азиз. мегзарем ба 11-умин мошини фурӯшии Nexi. Daewoo Nexi ҳастае ки солаш 1996 сол дар шаҳри Душанбе бо нархи 19000 сомонӣ фурӯхта мешавад. Бензин плюс газ, объем 1.6, коробкаш механика, ҳолати хуби техникӣ, салон тоза, краска тоза, нахаду савдо мешавад бо нархи 19000 сомонӣ. мошинча беҳтарин ҳолати нахадуда қарор дорад. Касоне ки хоҳиши харидор дорен дар рақамҳои дастӣ 34 35 ахиша ҳозир занг занед бо аздуми канали мо Саудо ТВ занг занед бародар азиз. дӯстон азиз, навор тамом шид, чизе бо чизе рӯй кардам хоҳиш кардем ҳамаша навор кардем. лайкҳоро монен дар канали Саудо ТВ подписатсия кунен. барои реклама ҳатман муроҷиат бикунен. Замин, мошин, хона чизе боша рӯй кунен. навори баъдан дар YouTube, TikTok, Instagram рекламаш мекунем. ҳаракат мекунем дар кӯтоҳтарин муддат фурӯхта метавонем бародар азиз. раҳмат ба ҳаматон, лайк, поддержка, подписатсия. Зинда бошен то навори баъдина. худо нигаҳбон бародар азиз.